шумо ризо ҳастед ки зери тафтиш қарор гиред? бале, ман ягон чизи пинҳонӣ надорам. худро муаррифӣ кунед. ман ВНМО, вируси норасоии масъулияти одам, маро ба як чизи бадҳайбат шабоҳат доданд. бале, ман чунин буда метавонам, зеро БПМО-ро ба вуҷуд меорам, аммо инро метавон пешгирӣ кард. ҳангоми дастфишорӣ ва буса кардан метавон бо шумо сироят не, ёфт? пӯст намегузорад, ҳатто агар дар ӯ захм бошад, зеро фишори организм хунро ба берун тела медиҳад ва ман ин монеаро гузашта наметавонам. дар луоби даҳон бошад, шумораи мо хело кам аст. барои сироятёбӣ бояд инсон 3 литр луоби даҳонро нӯшад. ҳеҷ кас ин корро намекунад. ин ҷавоб дуруст аст. шуморо дар ҳафз вохӯрдан мумкин аст? не, дурӯғ. мо ба муҳити об мутобиқ нестем. инчунин вазифаи муҳофизатии пӯстро фаромӯш накунем. ана ин ҷавоби дуруст. оё шахсони гирифтори ВНМО хатарнок ҳастанд ё не? шумо метавонед аз як косаву табақ истифода баред, бо як сачоқ даст рӯй пок кунед. ман дар он ҷойҳо нестам. ман ва бародаронам берун аз организми одам мемирем. оё рост аст ки тавассути хомӯшакҳо ВНМО мегузарад? ин дурӯғ аст. хомӯшакҳо аз одам хунро мемаканд ва аз як кас ба каси дигар намедиҳанд. инчунин онҳо барои мо хело хурданд ва мо танҳо дар бадани одам зиндагӣ мекунем. ҷавоби дуруст. дар куҷо бо шумо вохӯрдан мумкин аст? шумо метавонед бо мо дар салонҳои татузанӣ, дар асбобҳои табибон вохӯред, аммо онҳоро стерилизатсия мекунанд ва ин моро мекушад. дар асбобҳои истифодаи якдаифаӣ набошад, мо вуҷуд дошта наметавонем. ин дуруст аст. шумо дар бораи терроризми ВНМО шунидаед? албатта, мисли оне ки шахсони бемор сӯзандоруҳои истифодашударо, ки дар таркибаш ман вуҷуд дорам, дар ҳар ҷойи нолозим мепартоянд. лекин ин кифоя нест, то ки ман ба организм роҳ ёбам. маро бояд ба дохили организм ворид кунанд. ин гуна ҳолатҳоро ҳеҷ кас мушоҳида накардааст. шумо даҳшатнок ҳастед, чуноне ки дар бораи шумо мегӯянд. ҳам ҳа ва ҳам не. ман ба миллионҳо одамон ворид гардидаам, аммо бисёри онҳо тарзи дурусти бо ман зиндагӣ карданро омӯхтаанд. аз онҳо фарзандони солим ба дунё меоянд ва онҳо маро ба дигар одамон интиқол намедиҳанд, зеро онҳо медонанд ки хубтараш бо ман во нахӯред. савол диҳед, дар бораи ман бештар хонед, маълумоти бештарро ба даст оред. дар он ҳол шиносоии мо танҳо фосилавӣ хоҳад буд.